дар комментарий бисёр савол шид чӣ хел дар 1xbet пул партоем ва чӣ хел плас нимат кунем. Барои шоти 1xbet пур кардан ба пополнение медроен даиҷа чанд намуд истифодабарии картай. Ма масалан мир истифодаем барам. Мир медроем, пули дар коримона менависем ва подтвердид мекунем. Даиҷа номерои карта, соли карта ва 3 рақам ба ҷое ки дар пушти карта аст менависем. Баъдан номери телефон ё имейл навистан дар курай, барое ки дар ҳамунҷа код меояд. А барои пула гирифтан боша дар вивуд медроем ва картаи дар коримона интихоб мекунем. Чанд қай бридем дар карта метонем партоем. Агар нашид будонем ки полная регистратсия кадагӣ нестен, а барои пула гирифтан ин муҳима. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшии хитона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 10 мошини майдай, 6 мошини грузавик. видеои беҳтаринай. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои хитона нависед. баъд я рекламаи кӯтоҳакак мегзарем ба видеои имрӯза бародар. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои вайфай бепул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед ва скидкам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka объёмни, соли бароришаш 1998, объём мотор 1.8, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин, гази евро 4, кондитсионер люк дора, 4 баллони нав, пачка, ҳуҷҷатош тонировкаш 4 моҳи дигар муҳлат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 65 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 451 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои хитона нависед. дуюм мошини фурӯшӣ бисёр бародаро хостанд ки ҳамин Mercedes Sechka Prastoи 180 бисёртар ба навор гирем. ина бародаро марҳамат. Mercedes Sechka Prastoи соли бароришаш 1995, объём мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, гази евро 4 задагӣ, ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат дора. сидельниёш абагирвател дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳисор. нархш бошад 31 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 215 000 рубли русӣ мешавад. алишам бешавад ба ягон Opel Astra-ҷи состояниш соз бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo, соли бароришаш 1997, объём мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав. мошин ягон расход надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархш бошад 23 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 159 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014, соли бароришаш 2006, объём мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% магнитофон, самвуфер ҳамаша дора. мошина молодёжни кардагианд.
дарунаш 100% тоза. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, бозори Садовод. Нархш бошад 85000 рубли русӣ мебошад, бо сомони тоҷикӣ гардонем 12200 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Lubino, соли барори 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 104000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Caravan, соли барори 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархш бошад 28500 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 198000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D, соли бароришаш 2009, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 71000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 493000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mazda 3, соли бароришаш 2006, объем мотор 1.6, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Котелники. нархш бошад 20000 рубли русӣ мебошад, бо сомони тоҷикӣ гардонем 28800 сомони тоҷикӣ мешавад. ҷои сумгиришай бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. салонаш CD салонай, кондитсионер кор мекунад, 100% ях мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28500 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 198000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.
10 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21012, соли бароришаш 2002, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош, тонировкаш ҳамаш 1 сола муҳрат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 125000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародарон, мегузарем ба мошинҳои боркаш. бо нархҳои мошинҳои боркашам шинос мешавед. якум мошини боркаш, грузовик Hyundai Porter D. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, расход пасход надорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархш бошад 55000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 382000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дуюм мошини боркаш, грузовик Газел. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон айб надорад, ягон расходам надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархш бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 312000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини боркаш, грузовик Mercedes Benz. соли бароришаш 2001. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 520000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. чорум мошини боркаш, грузовик Самосвал Зил. соли бароришаш 1996. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархш бошад 23000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 159000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ, грузовик Газел. соли бароришаш 2007. навай бародаро, кам гаштагия, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархш бошад 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 416000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. шашум мошини боркаш, грузовик Газел. соли бароришаш 2004. моторош 406 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 312000 рубли русӣ мешавад.
باز سودا میشود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید. خیر، الله نگهبان همه ما و شما باشد. تا ویدیوی آینده برادران غریب.